Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди натиҷаи муҳорибаи Кори Сенхаген ва Марлон Вера гап мезанем. Визави Сенхаген ба Мераб Дувалишвили ва ҷавоби Мераб Дувалишвили ба Кори Сенхаген. Ҳамчунин реаксияи Ислам Махачев, Муҳаммад Наимов, Дана Вайт ва якчанд ҷангаварони дигари UFC дар муҳорибаи Кори Сенхаген ва Марлон Вера. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. инак якчанд соат пеш дар муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night, муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 кг байни сеюм рақами рейтинг Марлон Вера ва панҷум рақами рейтинг Кори Сенхаген баргузор гардид ва ин муҳориба тамоми 5 раунд идома дод. Кори Сенхаген дар ин муҳориба баромади беҳтарин нишон дод ва ба ҳисоби шахсии ман ҳамаи 5 раундро Кори Сенхаген гирифт. Аммо баъди ба анҷом расидани муҳориба, Брюс Баффер эълон кард ки Кори Сенхаген бо қарори на ҳамаи доварро ғалаба ба даст овард, яъне ки як довар ғалабаро ба Марлон Вера додааст ва ин чиз бисёри одамонро ба ҳайрат овард. ҳозир реаксияи якчанд одамони машҳурро пешкаши шумо мекунем. ҷангвари UFC Мет Браун: доваре ки ғалабаро ба Марлон Вера дод бояд ки ронда шавад. чемпиони UFC Ислам Махачев: доваре ки ғалабаро ба Марлон Вера дод, ма ӯро дидан мехостум. чемпиони пешинаи UFC Камару Усман: 48-47 ба фоидаи Вера. ростӣ Вера ба ман маъқул аст, аммо ин чӣ гуна довар буд ки чунин баҳо додааст. тобови ҷангвари UFC Билол Муҳаммад: ягон кас аз ҳамон довар интервю гиред ва пурсен ки аз чӣ сабаб ӯ ғалабаро ба Вера додааст. президенти UFC Дана Вайт: вақте ки ма қарори доварро шунидам, дар ҳайрат мондум. дар ин ҷо на танҳо ман, балки ҳама дар ҳайрат монд. ин муҳорибаро 4-0 ё 5-0 баҳо дода мешуд, аммо на ин гуна. ин қарори ҳайратовар аст. ҷангвари машҳури тоҷик ва ҳамдастаи Кори Сенхаген Муҳаммад Наимов: Кори, ту чемпиони ҳақиқӣ. шояд ки имрӯз не, шояд ки фардо не, аммо дар як рӯзи хуб ту аниқ чемпион мешавӣ, бародар. рафтем Кори. ин қарори нодуруст буд, қарори ноадолатона, лекин ту чемпиони гуфтааст Наимов. ана худи Кори Сенхаген боша баъди муҳориба ба якум рақами рейтинг Мераб Дувалишвили визв дода чунин суханҳо гуфт: мераб ҷангвари хеле сахт аст ва ма ӯро эҳтиром мекунам, аммо ма довталаби асосӣ шудан мехоҳам. мераб, ма шунидам ки ту гуруснаӣ ва ма барои ту як чиз омода кардам, аммо ин чиз болаззат намешавад, гуфтааст Сенхаген. ва Мераб дар твиттер ба ӯ ҷавоб дода чунин суханҳо навишт: рафтем, дар кадом вақте ки набоша, дар куҷое ки набоша, навиштааст Мераб. дӯстон, фикр мекунам ки муҳорибаи Мераб Дувалишвили ва Кори Сенхаген маънои хуб дорад. дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мераса. ҳатман дар канали мо обуна шавем, фикр ақидаҳотонро нависен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.